атмосфера просто бомба, да. Аҷоиб بود. من معاش پس کرده شدم. من خدا ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиату хонобод бошед. хеле ки мебинед мо бародарои азиз имрӯз қарор дорем дар барбершопи бародари азиз қадрдон акаи Ислом. хеле ки шумо аз навори гузашта дида будед Малшува 138 ба мо унҷа як сартарошхони дигашон буд стрижка плюс. Ана инҷа барбершоп аст. Боз як адреси дигашон 141 Белинский 141 ба стрижка плюс. Инчунин дар восточный стрижка плюс. Алҳамдулиллах московский 198 ба барбершоп. Бародарои азиз, ман медонам ки алҳамдулиллах тоҷикои мо хело бизнесменҳо зиёд ҳастанд ва он бародаре ҳастанд ки ман бисёр бародаре мебинам дар ватсапшон дар барбершопо прическа